аз ҳикояи падари Наҷмиддин Салоҳиддинзода. Падарам ҷомаи кӯҳнаи чанд ҷояш дар беҳро сари ҳар чанд вақт ба бар менамуд. Модарам мегуфт, ки шукр чанд ҷома доред, аз баъри ҳамон ҷомаи садсола бароед. Падарам табассуми ба худ хос мекарду гӯё ба кори андармон бошад, тарафи дигари ҳавлӣ мерафт. Бори хоҳарам вақти ҷобаҷогузории хона ҳамон ҷомаи кӯҳнаи падарамро хостааст ба оташдон партояд. Модарам бохабар шуда ӯро сарзаниш мекунад, ки бепурсиш ва ризогии падарам ин корро накунад. Бегоҳӣ хоҳарам баъди тановули таом аз падарам пурсид: падарҷон, барои чӣ аз баҳри ҷомаи кӯҳнаатон намебароед? Падарам гӯё бори вазнине ба сараш фаромада бошад, оҳи чуқур кашида гуфт: барои он ки гармии ҷомаҳои навамро ҳис карда, кӣ буданамро фаромӯш накунам. Сукут хонаро фаро гирифт. Гарчанде ҳамон лаҳза дар телевизор барномаи дилчаспе набуд, ҳама гӯё тамошо мекарда бошанд, сӯи телевизор нигоҳ мекарданд.
چطور؟